салом алейкум дӯстони азиз, хушомадем ба канал. Дар навори имрӯза квартира ва хонаҳои иҷора мебошанд. Дӯстони азиз, касоне ки дар канал подписатсия нестем, подписатсия кунед, лайк бизанед, дӯстони азиз, дастгирӣ кунед. Дастгирии шумо барои мо хеле муҳим ва касоне ки хонаи фурӯшӣ доранд, замини фурӯшӣ доранд, квартираи фурӯшӣ ё ки хонаи иҷора доранд, рақамҳои мо дар рӯи экран мешаванд. Бо тариқи WhatsApp бо маълумоти пурра дӯстони азиз равон кунед. Реклама мекунем, рекламаш без сумай. Рафтем навора тамошо мекунем. Инак дӯстони азиз, хонаи иҷора чӣ гуна ки хоҳиш кардем қарор дорад дар шаҳри Душанбе, райони Фирдавсӣ, пушти Мясокомбинат. Якхонага квартира дар 2 этаж қарор дорад. Як моҳа квартира пулиш 900 сомонӣ мебошад ва чизои барои зиндагӣ кардан термикс ва ғайраҳоро дорад. Ва боз дар ҳамин сум об, свет ва пули мусор намедиҳед. Дӯстони азиз, марҳамат, ина рақамошро дар рӯи экран мемонем. Занг занед. Маршруткаҳои 1, 5, 11, 14 ва ғайраҳо мегзаранд. Дӯстони азиз ва қарибиш, марҳамат, занг занед. Дӯстони азиз, аз номи канал гап занед, ба шумо боз ҳам камтар арзонам мекунанд. инак дӯстони азиз, квартираи новостройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, 65 микрорайон. Духонага квартира қарор дорад дар 19 этаж, 48 метр квадрат мебошад. Фурӯхта мешавад бо нархи 242950 сомонӣ. Боз арзона мекунанд. Дӯстони азиз, об, свет, ҳуҷҷат ва ғайраҳо ҳамаш 100% мебошад. Фақат харидор бошед, дар номатон мегзарананд ҳуҷҷатоша, рафта домро гирифта зиндагӣ мекунанд. Дӯстони азиз, баъзе мардум ремонт кардагӣ зиндагӣ доранд. Дом уже худаш тайёр аст. Вақт маълумоти бештарро метавонед ки аз соҳиби хона, рақамош дар рӯи экран мешаванд, дастрас намоед. Аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. Дӯстони азиз, ташаккури зиёд ба дастгирӣ. Некатон балакҳои фасонатон зинда бошед. инак дӯстони азиз, квартираи новостройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, Корвон Грандзавод. Якхонага квартира дар 1 этаж қарор дорад. 40 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 190 000 сомонӣ. боз савдо мешавад. об, свет, ҳуҷҷат ва ремонти фасон дорад. фақат даромада зиндагӣ мекунед. дӯстони азиз, харидори аниқ бошад, рақамош дар рӯи экран мешаванд. занг зада аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. хона дар ҷои беҳтарин қарор дорад ва срочно фурӯхта мешавад. дӯстони азиз, инак дӯстони азиз, квартираи новостройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, дар пеши бозори Гулистон. Якхонага квартира дар 1 этаж қарор дорад. 40 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 170 000 сомонӣ. боз савдо мешавад. об, свет, ҳуҷҷатош ҳамаша 100% карда дар дастон метиҳад. хона айни ҳол коробка мебошад. чӣ гуна ки дар сурат мебинед, ҳамин ҳол ҳаст. сохтумони хона рафта истааст. дӯстони азиз, харидори аниқ бошад, рақамош дар рӯи экран мешаванд. занг зада аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. доми 4 этажа мешавад ба фикрам. дӯстони азиз, ва маълумоти бештарро метавонед ки аз соҳиби хона дастрас намоед. аз номи канал гап занем, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. дӯстони азиз, зиндаву саломат бошед. худованд аз ҳар як кадоми шумо розӣ бошад. миннатдорам дӯстони азиз ба дастгирии некадон. иншоалло ки навора падилитса мекунед, дастгирӣ боз ҳам хубтар мекунед. зиндаву саломат бошед. худо нигаҳбонтон бошад. салому алейкум дӯстони азиз, хушомадем ба канал. дар навори имрӯза квартира ва хонаҳои заминӣ мебошад. эҳтиромона хоҳиш мекунем касоне ки дар канал подписатсия нестем, подписатсия кунед, лайк бонед. дӯстони азиз, дастгирӣ кунед. дастгирии шумо барои мо хеле муҳимай. ва шахсоне ки хонаи фурӯшӣ дорад, замини фурӯшӣ ва квартираи фурӯшӣ, рақамои мо дар экран мешаванд. бо тариқи WhatsApp равон кунед, реклама мекунем, рекламаш без сумай. фақат бо маълумоти пурра. дӯстони азиз, иншоалло ки умедворо ҳастем ки дастгирӣ мекунед, навора падилитсия мекунед, рафтем навора тамошо мекунем. хеле хонаҳои арзон мебошанд. дӯстони азиз, инак дӯстони азиз, квартираи новостройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Рӯдакӣ, кӯчаи Мавҷ, чойхона. 3 хонага квартира қарор дорад дар 2 этаж ва 72 метр квадрат мебошад. квадраташ хело калон мебошад ва фурӯхта мешавад бо нархи 200 000 сомонӣ. боз савдо ҳам мешавад. об, свет, ҳуҷҷат ҳамаша 100% карда дар дастон метиҳанд ва хона ҳам
чигунае ки мебинед дар суратҳо айни ҳол суратҳо кӯҳна мебошанд ва суратҳои наваш дар охири навор мешавад. хеле хона ремонти хубам дорад, фақат даромада зиндагиам мекунед. маълумоти бештараша аз соҳиби хона метавонед ки дастгирӣ кунед. аз номи канал гап занем, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. дӯстони азиз, ташаккури зиёд ба дастгирӣ некатон. рафтем навора тамошо мекунем. дӯстони азизам, инак дӯстони азиз, квартираи новостройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри душанбе, фирдавсӣ, тарафи гипроезем. аз бозори деҳқонбозор 400 метр тарафи ҳавлиҳо мебошад хона ва духонага квартира қарор дорад дар дуюм этаж, 40 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 160 000 сомонӣ, бо савдо ҳам мешавад. об, свет, ҳуҷҷат ҳамаша 100% мебошад ва ремонти хубам пад абой карда дар дастон метиҳанд. хона алишам мешавад бо мошин. маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас намоед. аз номи канал гап зада ба шумо иншоалло арзон мекунанд. зинда бошед дӯстони азиз. инак дӯстони азиз, хонаи заминӣ фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри душанбе, жилмасиёв, дар якум кӯча Қаратигинский. 6 сотиқ замин ду дар хона фурӯхта мешавад бо нархи 155 000 сомонӣ, бо савдо ҳам мешавад. об, свет, ҳуҷҷат ҳамаш 100% мебошад. ремонти миёна дорад хона, фақат даромада зиндагӣ мекунанд. харидори аниқ бошад. рақамош дар рӯи экран мешаванд. занг зада аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. инак дӯстони азиз, хонаи заминӣ фурӯшӣ чӣ гунае ки шумо хоҳиш кардем қарор дорад дар шаҳри душанбе, ноҳияи фирдавсӣ, поёни корвон, гранзавод. 2 сотиқ замин, 3 дар хона, кухни, баня дар дохили хона мебошад. хона чӣ гунае ки мебинед айни ҳоло коробка мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 160 000 сомонӣ, бо савдо ҳам мешавад. об, свет, ҳуҷҷат ҳамаш 100% карда дар дастон метиҳанд. харидори аниқ бошад. рақамошона мо дар рӯи экран мемонем. занг зада аз соҳиби хона метавонед ки маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занем, ба шумо иншоалло ки арзон мекунанд. дӯстони азиз, зиндаву саломат бошед. рафтем навора тамошо мекунем. инак дӯстони азиз, квартираи новостройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри душанбе, ноҳияи сино. духонага квартира қарор дорад дар 11 этаж, 55 метр квадрат мебошад. дӯстони азиз, фурӯхта мешавад бо нархи 170 000 сомонӣ, бо савдо ҳам мешавад. об, свет, ҳуҷҷат ҳамаша 100% карда дар дастон метиҳад. хона айни ҳоло коробка мебошад. чӣ гунае ки мебинед дар сурат, ҳамин ҳол хона айни ҳол ҳамита ҳаст, яъне коробка мебошад. дӯстони азиз, харидори аниқ бошад. рақамошон дар рӯи экран мешаванд. занг зада аз соҳиби хона метавонед ки маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занем, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. дӯстони азиз, зиндаву саломат бошед. аллоҳи меҳрубон нигаҳбони ҳар як кадоми мо ва шумо бошад. паноҳтон ба худо, раҳмати калон ба дастгирӣ некатон.